салому алайкум ба ҳама дӯстони азиз, шогирдони азиз, хуш омадем ба дарси навбатии мо, дарси чорими забони англисии мо. Англисӣ аз нол то мукаммал бо ман Муҳаммад Ҳусейн Абдураҳимов. Хоб дӯстони азиз, соли навбатирани ба охир расидестай, лекин ин маънои уро надорад ки мо бояд зиқ шавем. Бояд мо хушҳол бошем ки соли навро мо бо омӯзиши забони англисӣ пешвоз гирифта истодаем. Ва пеш аз он ки соли нав медарояд, ма аз шумо хоҳиш мекунем ки мақсадҳои худро нависен. Чӣ мақсад дорем дар соли нав шумо ба амал кунед, ба мақсадтон расен. Мисол, ман ҳар як сол пеш аз соли нав шидан мақсадҳои худама менависам, чӣ мақсадҳои бузург дорам ва кӯшиш мекунам ки ба мақсадҳоям расам. Мақсади асосии ман дар соли 2025 ҳамин буд ки 5000 нафара забони англисиро дарс диҳам, шурӯъ кунам дарсиро. Ва ман шукр мекунам ки уже шумораи шумо дар YouTube канали ман қариб ба 35000 расидагиае ва дар Telegram каналам 17000 ва дар Instagram боша қариб ки ба 120000 расидагиае ки қатима забони англисиро хондесем ва ёд гирифтесем. Ва ман метавонам уверена бугум ки мақсади асосии ман дар соли 2025 ман пур кардам. Ва як мақсади бузургтар дар пеши худам мондагим барои соли 2026. Ва ман аз шумо ҳам мехоҳам ки барои худтон мақсадҳои бузург монед. Вақте ки як мақсада расиден, ба як мақсадтон расиден, бо мақсади айда бузург монед ки ба ошани рафта расен агар кӯшиш кунед. Хоб, мақсади 2026, мақсади калонтарини ман дар соли 2026 чие? Мақсади калонтарини ман ҳамияе дӯстони азиз ки шуморо, одамоне ки маро тамошо мекунед, забони англисиро омӯзонам, ки дар муддати як сол шумо уже тавонед забони англисӣ суҳбат кунед, забони англисиро фаҳмед, одаморо фаҳмед ки чӣ хел суҳбат мекунанд ва чӣ мегӯянд. Ва ин мақсад анҷом шиданияе, ба анҷом расида метавонад танҳо агар ки мо якҷоя сарҷамъ кӯшиш кунем. Қарсақ мегӯянд ки айди тарафай дӯстон, аз як тараф садо намебарояд. Пас ин мақсад на танҳо мақсади ман худам тоқай, мақсади мову шумо якҷояй. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мақсади шумо чие дар соли 2026? Дар комментария нависед мақсадотона. Ман ҳатман комментариҳоро мехонам. Ҳатман агар ягон савол бошад, саволотонро ҷавоб метавам ва кӯшиш мекунем ки якҷоя пеш равем ва ба мақсадҳои бузурги худ якҷоя расем. ҳатман видеоро лайк мемонем, аз ёдмон намебарорем. Видеоро агар ки лайк намондагӣ бошен дӯстон, стоп да мемонем, лайк мемонем, подписатсия накарда бошем, подписатсия мекунем ва дар комментария ҳатман мақсадҳои худмонро дар соли 2026 менависем. Барои он ки то мо нанависем, калаи мо ин чиза қабул намекунад ва вақте ки мо як чиза ба дастмон нависем, ҳамон чиза дар каламон мо дар ёдмон мегирем ва кӯшиш мекунем ки аз пайш шавем. Пас дӯстон, ҳар яктаи шумо мехоҳам ки шумо мақсадотонро нависед дар комментария ва якҷоя пеш равем. Хоб дӯстони азиз, гапа кам мекунем, бисёри баъд гап задам, бахшиши зиёд. Мо дарса шурӯъ мекунем, дафтаратонро тайёр кунед. Як бор дига дар ёдтон меозам, видеоро лайк мемонем, комментарияда менависем ва агар ки ягон кас подписата накарда боша, подписатсия мекунем. Дар бораи ҳиҷоҳо дар забони англисӣ гап меравад. Яъне чанд намуди ҳиҷоанд, барои чӣ дар коранд, чӣ хел хонда мешаванд калимаҳо. Нигоҳ кунед шогирдони азиз, мо ина уже сеюм ҳафта мешавад ки фақат дар бораи ҳарфҳо дарс хондаистем, чӣ хел менависемшон, чӣ хел мехонемшон. Барои он ки ба ёдтон меорам як бор дига, и дар барои мустаҳкам кардан фундаменти хушрӯъ мондан ки баъд аз ин дарс, мисоли гап, мо кӯшиш мекунем ки уже кам-кам ҷумласозиро ёд гирем. Ва агар шумо ҳарфҳоро хушрӯъ, калимаҳоро хушрӯъ хонда натонед, ҷумлаи дуруст сохта наметавонед. Якм моҳ ман гуфтагӣ будам чӣ хеле дар бораи хондан бисёр меравад ки ҳама бояд ёд бигирад хондана. Барое ки мо хондана ёд нагирем, пеш намерем. Ба он хотир агар ягон кас мисоли гап дар калаш фикр бошад ки чота мо бисёре баъд хондан да акцентироваться кардастем, ин чиз хубай, ягон майда бад нест. Одаме ки агар битона хонда, мисол як хело мумкин бигӯянд ки мо метавонистем хонда ягон чизи нава барои худаш меомӯзад 100%. Ман уверенам ҳамин чизда, барое ки полностью ҳама ҳамин қисмҳои хондаро қачмон разобрат кардастам ки кадомаш дар як ҷо чӣ хел хонда мешавад. Хоб, дарси худмона имрӯзаро шурӯъ мекунем. Дар забони англисӣ мо ду намуди ҳиҷо дорем. ҳиҷоҳои кушода ва ҳиҷоҳои пӯшида, ҳиҷоҳои баста. Ина навистагием дар инҷа. Ва ҳар як намуди ҳиҷо қоидаи хониши хича дорад.
ҳозир мо дар бораи якм ҳиҷоҳои кушода мехонем. Нигоҳ кунед. Ҳиҷо мешавад syllable. вақте ҳиҷоҳо шид s мегирад. Syllable ҳиҷо мешавад, кушода мешавад open. Open syllable. ҳиҷоҳои кушода. ҳиҷоҳои кушода open syllables. мерем. ҳиҷоҳои кушода бо ҳарфи садонок хотима меёбанд ва садои дароз медиҳанд. қоидаро илтимос дар дафтаратон бинависем. вақте ки калима бо садонок ба анҷом расид, значит и калима ҳиҷои кушодада дохил мешавад. мисоли наҳа дорем калимаи go бо садоноки ов тамом шудагиай. go мешавад рафтан. ё ин ки ми мешавад ман бо садоноки и ба анҷом расидагиай. ё ин ки ҳай мешавад салом бо садоноки ай ба анҷом расидагиай. ва бо ҳастаи калимаи make сохтан мешавад бо садоноки и ба анҷом расидагиай ва ба ҳамин сабаб и ҳиҷои кушодада дохил мешавад. ё ин ки take мешавад гирифтан, ирани бо садоноки и ба анҷом расидагиай ба ҳам хотир ирани ба ҳиҷои кушода дохил мешавад. давом метем ба ҳиҷоҳои пӯшида мегзарем. ҳиҷоҳои пӯшида чиянд? ҳиҷоҳои пӯшида и ба забони англисӣ мешавад closed syllables. ҳиҷоҳои пӯшида. пӯшида мешавад closed, ҳиҷоҳо мешавад syllables. чӣ хеле гуфтем болотар. ҳиҷоҳои пӯшида бо ҳамсадо хотима меёбанд ва садои кӯтоҳ доранд. яъне ҳиҷоҳои пӯшида, ҳиҷоҳои баста вақте ки бо ҳамсадо чияй? T, C, B, G, F, L, M, P, Q, R, S, T инам ё ҳамашон ҳамсадоҳоанд. вақте ба ҳамин хотима ёфт калима и ба ҳиҷоҳои пӯшида ё ҳиҷоҳои бастада дохил мешавад. мисол ва диққат кунед ки садои кӯтоҳ доранд. мисол cat гурба, пишак. ё ин ки bed мешавад ҷойи хоб. дидена бо ҳамсадо ба анҷом расидастай. D неҷада T. ё ин ки офтоб мешавад sun мешавад офтоб. хоб шогирдони азиз, мо дар инҷа қатиши мо гузаштем дар бораи ҳами ҳиҷоҳо. ҳозир давом метем ба қисмати дуюми дарсмон мегзарем. дар забони англисӣ хониши ҳарфҳо метавонанд вобаста ба мавқеи онҳо дар калима ва намуди ҳиҷо фарқ кунанд. нигоҳ кунед чӣ гуфтагиай дар инҷа гуфтагиае ки ҳамаи калимаҳо ҷои хучон вобастагӣ доранд ва вобаста ҳиҷошон фарқ мекунанд ки чӣ хел хонда мешавад. мо дар инҷа ҳозир қатиши мо якта ба якта мегзарем. аввал садонокҳоро мегзарем. мисол ҳиҷои кушода ранги a хонда мешавад. дидена ина ҳарфи a дар ҳиҷои кушода ранги a хонда мешавад. мо гузашта будем ки чӣ хел дар ҷо мехонем a барои чӣ a мехонем. ҳозир мо гузаштаем ки чӣ ба ҳамун a хонда мешавад дар ҳиҷоҳо ими на. мо ира гуфтастем дар инҷа дар ҳиҷоҳои кушода. мисол name барое ки ба садонок ба анҷом расидагӣ ба ҳамон хотир ира a мехонем. ҳиҷои пӯшодада ранги a хонда мешавад. мисол ба ҳамсадо тамом шудагиай ба ҳамон хотир мехонем cat гурба. ё ки ҳарфи и бо ин наҷада ҳиҷои кушодада бо худаш тамом шудагиай бо садоноки и ба ҳамон хотир дроз мехонем he. дидена he дроз кашидемаш. ана ҳиҷои баста ҳиҷои пӯшодада ранги е хонда мешавад. мисол bed. ҳиҷои баста гуфтем ки вақте ки бо ҳамсадо ба анҷом мерасад калима ҳиҷои баста мешавад. ва агар шумо мисол боя бо дигар савол тиҳем ки дар ҷо мо ира е мехонем дар вақте ки ҳиҷои баста бошад. калимаҳо бо ҳиҷои баста бошад. ҳиҷои баста вақте ки бо ҳамсадо ҳарф тамом шавад. ҳарфи I ба мисли мисол time дар ҳиҷоҳои кушода барои он ки калима бо и ба анҷом расид. имон садонок аст. калима бо садонок ба анҷом расид. яъне вақте калима бо садонок ба анҷом раса и калима ҳиҷои кушодада дохил мекунем ва I мехонем ами ҳарфа. и бошад ина и дар ҳиҷоҳои баста хонда мешавад. ҳиҷои пӯшидада. мисол bit намегем bit барое ки ҳиҷои баста. ҳарфи о
اگر در هیجای کشوده باشد او خوانده می شود. go. اگر هیجای پوشیده باشد رنگ آ خوانده می شود. not. حرف یو باشد در هیجاهای کشوده مثل یو خوانده می شود. مثال نجده use نویسگی. دیده نه هیجای کشوده ده. هیجای پوشیده در رنگی ا خوانده می شود. مثال cap. اینه هیجای پوشیده. cap میشید پیولا. شاگردان عزیز خب یورن در دفترتون نویسین و برای امروز درس امروز تموم شد. امیدوارم که فهمیدین уже برای که уже полностью همه حرفا را گذاشتیم که کدامش در اینجا چه خیلی خوانده میشوند و ما در درس‌های آینده уже آهسته آهسته به ساختن جمله ها آغاز میکنیم. خداوند نگهبان تا درس‌های آینده.